ассалому алайкум бародарон ва подписчикон, хуш омадед ба шабакаи мо таҷиме ма. дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. ман бошам хабари беҳтаринро пешкаши шумо мегардонам. рафтем. рамзгари маъруфи тоҷик Фатиддин Собиров бо созмони нави OpenFC созишномаро барои иштирок дар мусобиқаи ин созмон дар рӯзи 20 феврал имзо кард. ҳарифи Фатиддин Собиров намояндаи кишвари Гурҷистон Бидзина Гавашели мебошад. рекорди Бидзина бошад 7-1 аст. ногуфта намонем ки Фатиддин Собиров дар охири муҳорибаи худ бо лад хӯрдани устухони зону дар якум раунди муҳориба дигар давом дода натавониста буд ва муҳлати дароз барои муолиҷаи зону ва барқароршави саломатии худ қарор дошт. дӯстон, шумо ин муҳориба чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед. барои дастгириятон ташаккур. Лев Таджикский. муҳорибаи Муин Ғафуров бо Валтер Замора официально гузошта шуд. дар лига UAE Warriors 15 январ мебошад дар шаҳри Абу-Даби. дӯстон, ана ин инстаграми Taj MMA ва телеграми Taj MMA. ссилкаҳо дар поёни видео мебошанд. дар инстаграм одатан хабарҳо тезтар мебароянд ва прямой эфир ҳам мешавад. дар канали телеграм бошад, шумо метавонед фикрҳои худатонро ва пешкашатонро нависед. бо шумо будем мо, Taj MMA. хайр то барномаҳои оянда хуш бошед.